салом алейкум, дӯстони азиз. дар рӯи экран фарзанди Каромат Шарипова дидед. ин номарди калабок бояд мебаромад, ҳақиқата гап мезад. ин мина барои склади сабурӣ. чӣ хеле ки шумо мегӯед, ҳамватанони азиз, склади силтавхона и ҳаст. силтавхона барои чӣ калабок ама номардш мегӯ. вақте ки мард ранги соқуфаи сухан кард, бояд иҷро кунад. но имрӯз хап аст, тайюб кадр омада ранги ба ном оппозитсияи тоҷикш ваъда дод ки ма бояд бо буром ҳақиқата гап занам. имина барои склади сабурӣ. ман чанд бор гуфта будам ки ё зури пушти экранан, чӣ хеле ки ба ном оппозитсияи тоҷик аз ватан берун курнамако садқаи хубиҳои падари миллат кинашон 100 вор бефакт далел ҷакидесан. барои ҳамӯ чӣ гуфтани ҳамӯ такаришову ҳамӯ одамое ки гап мезананд аз номи тоҷик, ки кора то охира бурдан наметонанд. фоҳишҳои дуруни экран, дуруни ютуб, хаб кунед. ҷое ки ҳаст, ҷо бояд мардо гап зананд, а не фоҳишҳое ки пулқатӣ мехаранд. ҳамин аст бобоҷони 88 гапо иминатада дахл дорад. фоҳиша, беномус. фарзанди Каромат Шарипов, ту беномусӣ, ту номус надорӣ, ту мард нестӣ. ранги соқуфаи мард шуда ҳаёт. гап зада наметонед, ай номи тоҷик гап назанед. миллат пазайги ҷое ки ҳаст бояд ҷо бо мегум тон не беномусо, ҷо бояд мардо бояд гап зананд, а не ӯ беномусое ки тайюб кадр омагӣ намедонам чизира қабилягиянд, чизшон биган, ҳам гапа баромада гап задисан. беномусо пасреник наше. пасреник хеле аст бобоҷон хард кард. пасреник ин фоҳишае ки истифодааш мебаранд. шуморо уже истифодатон бурдагиянд, и бурдесанд. но кӯшиш кунед ки фарзандотона истифода набаранд, чӣ хеле ки фарзандои ба ном мухолифи тоҷика истифода бурдесанд. як ҷавон ташаккур мардими шариф Тоҷикистон барои склади сабурӣ. ой мо точкаро модагӣ нестем, мо мардои тоҷик. одамое ки ҷакидесан во мард нестанд. мард бояд ба гапш ҷавоб бидад. и точка. фарзанди Каромат Шарипов, ма дига набинам аз номи тоҷик гап заданда. хорошо